ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 28 май соли 2021 мебошад. 1000 рубл 153 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ пешкаш мегарданд. аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. чӣ хонае ки дар комментария пештара навор шумо аз мо хоҳиш кардем, ҳавоиро мо ёфтему, дар имрӯзанавормон пешниҳод мекунем ва боз як бонус агар бигем, кредитам ҳастай. барои ҳамин ҳатман наворро то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона кофтеста бошед, дар комментария ҳамин видео нависед чӣ хеле хона шуморо дар кора. бисёри бад гап намезанем, рафтем. якум сар мекунем аз ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ. 6 сотик замин, 2 дар хона қатъи банияш ва калидоруш қарор аст дар ноҳияи ҳамадонӣ пушти молбозори нав. нархаш 65 000 сомонӣ мебошад. савдоам дорад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон. 8 сотик замин, 3 дар хона бо верандаи веранд, подвал дорад. об светам дорад. нархаш 70 000 сомонӣ мебошад. агар харидори конкретни боша, муомилаи соз мекунанд. марҳамат, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай, WhatsApp кор мекунанд. квартираи фурӯшӣ аз политехникум хоҳиш карданд. марҳамат, як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои новостройка бо ремонт. қарор аст дар политехникум. худи бино аз 3 ошёна иборат мебошад. ремонти нағз дорад ва чистична с мебелиё фурӯхта мешавад. техпаспортам дорад. дар наздикии бозори Мададда, яъне политехникумда қарор аст. нархаш 177 000 сомонӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира дар якум ошона бинои новостройка бо масоҳати 44 метри квадратӣ. ира шумо ба ҳазур метавонед ба духонага табдил тиҳед. қарор аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, наздикишда мактаби 23 ва садик ҳастай. хона бе ремонтай, домам айни ҳол сохтмонаш рафтестай. нархаш 150 000 сомонӣ мебошад. бо муомилаам дорад. духонага квартира дар 4-ум ошона бинои советӣ бо масоҳати 52 метри квадратӣ бо ремонти миёна фурӯхта мешавад. комнатаҳои алоҳида дорад. кухни, туалет, ванна бо аристон. қарор аст дар шаҳри Хуҷанд, 12-ум микрорайон, доми Д, назди мактаби туркӣ. нархаш 225 000 сомонӣ мебошад. бо савдоам мешавад. ва ҳамун кредити гуфтагимон бародаро, як хонага квартира дар 3-ум ошона бинои новостройка бо масоҳати 33 метри квадратӣ. сохтмони бино айни ҳол рафтестай, падъабой тайёр мешава. дару тиреза, ванна, унитаз ҳамаша мечаспонем, меган соҳибои дом, ва кредитам метиҳанд, мошин ҳам мегиранд. нархаш 110 000 сомонӣ мебошад. хона қарор аст дар Корвон ва ин яке аз арзонтарин хона дар шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. аида арзон ба фикрам нестай ва рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен, ин рақамҳои сохтмончиҳоянд. метавонем ба ҳазур муроҷиат кунед. якчанд варианти дигаам доранд дар ҳамин бино.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар як хонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ бо ремонти хуб ҷойгир мебошад дар цоколни этажи бинои новостройка. Цоколни этаж касе надонад, ин полуподвал ҳисоб мешавад. Ана рӯи суратшам бинед, трезачаҳои майдача дора. Таги якум этаж дар бинои новостройка. Ремонти хуб дорад, чихе гуфтем, ва қарор аст дар Шабчароғ шаҳри Бухтар бино техпаспорт дорад. ҳамсояҳо аллакай зиндагӣ кардастанд. Нархаш 110 000 сомонӣ мебошад, бо муомилаам дорад. як хонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ бо ремонти аврупоӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир мебошад дар шаҳри Бухтар, ориентир ТЭЦ, доми магазини Ёварда. Нархаш 190 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам дорад. аз Зарафшон хонаи беҳад арзон хоҳиш кардан марҳамат. Як хонага квартира дар 8-ум ошона бинои новостройка. Худи бино аз 21 ошона иборат мебошад. Бо масоҳати 40 метри квадратӣ ира шумо ду хонага карда метонед. Қарор аст дар Зарафшон срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 125 000 сомонӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Окулӣ. 6 сотик замин мебошад. 2 дархона, ошхона, баня дора, об, светам дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш ҳастак. хона хулас барои зиндагӣ тайёрай. Нархаш 130 000 сомонӣ мебошад. боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ду хонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ ҷойгир мебошад. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад. ремонт дорад, трезаҳош решоткаяй. нархаш $24,000 мебошад. харидор боша бо савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай WhatsApp доранд ва и 4-этажаҳои назди стадиони мини футбол мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар 10-ум ошона бинои новостройка бо масоҳати 50 метри квадратӣ. хона бе ремонта, яъне коробка, ва қарор аст дар 46-ум микрорайон назди дарёи Душанбинка. нархаш 240 000 сомонӣ мебошад. бародаро, савдоам мешавад. ва мутаассифона 46-ум микрорайон беҳад райони хубай. барои ҳамин нархҳои хонаҳоям дар ҳамин территория баланд мебошад. ҳамин 220-240 000 сомонӣ болояй. ва бародаро, боз як чизи дигар, ҳамин кай ки дидем ки хона дар новостройкая ва коробка мебоша, масоҳаташ агар ай 40 квадрат зиёд боша, ҳам қайдонем ки ин хонара ба ҳазур шумо метонед ду хонага кунед. аз Гулистон хоҳиш кардан марҳамат. ду хонага квартира дар 4-ум ошона бинои советӣ бо масоҳати 34 метри квадратӣ. фикр мекунем барои ду хонага камтарай. ва қарор аст дар Гулистон, пештара Қайрокум. 3 та балкон дорад ва трезаҳош тарафи баҳрда нигоҳ мекунанд. обшам ҳамавақта ҳастай, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мактаб 300 метр дурай, садик бошад 100 метр дурай, ҳамаш дар наздикишай. доми кирпични мебошад. нархаш 145 000 сомонӣ ва арзонам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Масчоҳ. Як этажа ҳавлӣ мебошад. 10 сотик замин
рӯ ба рӯи Меҳробод свет об ҳастак 3 дар хонаяй 5:30 ба 3:30, 5:30 ба 3:30 ва 4:20 ба 3:30. душ 2 ба 2 мебошад, коридор 3:6 ба 2:7. якта фундаменти меҳмонхона дорад 3:2 ба 9 мебошад ва фундаменти анбор дорад, ошхона, чӯбхона ва ғайра ҳаст. нархаш 160 000 сомонӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира, якум хонаш 3:5, димгиш 3:4, кухниш алоҳида, баняшам алоҳида, туалетшам алоҳида бо масоҳати 47 метри квадратӣ, ремонти евро дорад ба гуфти соҳибаш. Дар панҷум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир мебошад ва қарор аст дар 9 километри шаҳри Душанбе, болои бозорчаи Устоматериал, пушти пажарка. маршруткаи 15 ба пеши хона мегзарад. масҷид, садиқ, мактаб ва роҳи калон ҳам наздик мебошанд. агар мошини арзонакам боша, мегиранд соҳиби ҳамин хона, медароӣ зиндагӣ мекунӣ. нархаш 240 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Сарбанд, Обшоронда, доми 1 квартираи 33, доми 4 этажа мебошад. дар сеюм ошёнаш сехонага, углавой нестай байнай ба гуфти соҳибаш. масоҳати умумиш 51 метри квадратӣ мебошад. об, свет ҳамавақта ҳастай, мотор дора навай, кондитсионери навай, термекси навай ва турбаи об ҳамаш навай. тирезаҳои балкони хона пластикай. мактаб, коллеҷ, литсей, масҷид ҳамаш дар пешай. нархаш 200 000 сомонӣ мебошад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо карден. агар навор ба шумо писанд ояд, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. то боздид, барори кор шумода.